ассалому алайкум дӯстон, шумо дар барномаи навбатии Чӣ гап дар шабакаи Нокаут.TG қарор доред ва мо барои шумо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкаш мекунем. Пешакӣ мегӯм ки маълумотҳои хуб ҷамъоварӣ кардем ва барои ҳамин лайк азер кинед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. билохира ҷанговари амрикоӣ барои реванш розигии худро дод. ташкилоти боқувваттарини UFC реванши ҷанговари амрикоӣ Алджемейн Стерлинг бар зидди Пётр ро эълон кард. муҳориба рӯзи 6 март дар турнири UFC 272 дар шаҳри Лас Вегас дар T-Mobile Arena баргузор мегардад. ҳамин тариқ ҷанговарон пас аз як соли ҷанги якуми худ бо ҳамдигар вомехӯранд. моҳи марти соли 2021 чӣ буд? хотиррасон мекунем ки моҳи марти соли 2021 дар турнири UFC 259 шаби 6 ба 7 март чемпиони вазни сабуктарин Пётр бо ҷанговари амрикоӣ Алджемейн Стерлинг набард карда буданд ва дар раунди чорум Пётр бо пои худ аз усули зарбаи манкардашуда истифода карда нохост ба сари Алджемейн Стерлинг зад ва Алджемейн Стерлинг аз ин ҳолат истифода бурда дигар аз замин бар нахест ва ҳамин тавр чемпиони нави вазни сабуктарини UFC гардида буд. дар давоми ин қадар моҳ Алджемейн Стерлинг аз ин муҳориба мегурехт. сараввал реванши ӯ бо Пётр бояд дар Абу-Даби дар турнири UFC 260 баргузор мешуд, аммо дар 5 рӯз мондани муҳориба Алджемейн бо сабабҳои номаълум аз муҳориба даст кашид ва ӯро дар ин муҳориба кори Сандхаген иваз намуда буд. аммо Пётр майдаҳак дар муҳориба бо кори Сандхаген бо қарори яковзаи доварон ғалабаро ба даст овард ва чемпиони муваққатии вазни сабуктарини UFC гардид. пас аз ин ташкилоти UFC ахлоқу характери занонаи Алджемейнро дида ба ӯ чунин пешниҳод карданд: ё ӯ бо Пётр ҷанг мекунад, ё ин ки ҷои камарбандро холӣ мегузорад. Стерлинг ба ин гуна шартнома розӣ шуд, аммо гуфта намешавад шояд ӯ боз дар як ҳафта мондани ҷанг аз муҳориба даст кашад. агар Стерлинг боз аз муҳориба даст кашад, дар ин ҳолат ташкилоти UFC аз тарафи дигар нигоҳ мекунад ва Пётр ро бо ягон ҷанговари довталаб барои камарбанд интихоб намуда ҷанг мемонанд. аммо мухлисони UFC махсусан реванши миёни Пётр ва Стерлингро дидан мехоҳанд, чунки ҳардуи варзишгарон якдигарро дӯст намедоранд ва ин гуна муҳорибаҳо шадид мешаванд. пас аз эълон шудани ҷанг миёни Стерлинг ва Пётр, Алджемейн Стерлинг дар саҳифаи твиттерии худ чунин нависонд: тамошои ҷангро аз хотир набароред, чунки ман ин картошкаи нимхомро рӯяшро пора мекунам. яке мо мисли хар вонамуд мешавад ва ман аниқ медонам ки ин ман нестам. бо боварӣ пул гузоред. ҳамчунин биёен акнун ҷавоби Пётр ро гӯш мекунем. фейк мастер ин дафъа низ баҳонаи гурехтанро мекунад. нолиш карданро бас кун ва ба ҷо шуданро сар кун. муши бечора, мавсими шикорро расман кушода эълон мекунам. хуб дӯстон, ман ба шумо мегӯям ки турнири UFC 272 ваъда медиҳад ки яке аз турнирҳои калонтарин дар соли 2022 мегардад ва аллакай 9 муҳорибаи ин кард маълум гаштааст ки дутои онҳо барои камарбанд мебошанд. якташ реванши Пётр бо Алҷо, дуюмаш бошад трилогия, яъне набарди сеюми Макс Холлоуей бо Александр Волкановский. хотиррасон мекунам ки рекорди касби Алекс Волкановский 23 ғалаба ва 1 бохт мебошад. аз Макс Холлоуей бошад 23 ғалаба ва 6 бохт мебошад ва ин муҳориба низ яке аз муҳорибаҳои фаромӯшнашаванда дар хотироти мо шумо боқӣ мемонад. хуб, акнун навбати терминатори тоҷик. Фаридун Одилов айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва ба ҷанги навбатии худ ки рӯзи 22 март дар шаҳри Москва ё ин ки Сочи баргузор мегардад, омодагӣ дида истодааст. ва охирон хабар ё ин ки муроҷиат аз тарафи Фаридун ҳамин рӯз дар саҳифаи расмии Instagram пайдо шуд. Фаридун менависад: ба наздикӣ ман ҳамаи шуморо ҳайрон мекунам, иншааллоҳ, ва шумо ҳамон вақт номи маро дар хотиратон мегиред. 22 март. бо хештаги хубиро ҳамчун сустӣ қабул накунед. чизи мо аз мо намеравад. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. ҳозир бошад ба шабакаи мо агар то ҳол обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед. зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён ё ин ки ба қавли худатон хандон кунед ва барои пешравии шабакаи Нокаут.TG лайкро нокаут кунед. ман бошам боз аз паси видеои навбатӣ мешавам. худатонро дар фасли зимистон дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва ҳамеша пайгири хабарҳои нав ба нав бошед. то видеои навбатӣ саломату сарбаланд бошед.